Дар Русия гирифтани вид на жительство ва РВП-ю шаҳрвандӣ гарон мешавад. Дар Русия боҷи давлатӣ барои дарёфти иҷозаи иқомат ва шаҳрвандӣ бошиддат боло хоҳад рафт. Комиссияи ҳукуматӣ тағйиру илова ба Кодекси андозро рӯзи 27 апрели имсол тасдиқ кардааст. Ба ҳамин тартиб аз 1 июли имсол иҷозаи иқомати муваққатӣ тақрибан 8 баробар афзоиш ёфта ба 15 000 рубл мерасад. Гирифтани иҷозатномаи иқомати доимӣ ё худ вид на жительство 5 баробар боло рафта 30 000 рублро ташкил медиҳад. маблағи дарёфти шаҳрвандии Русия тақрибан 12 баробар зиёд шуда 50 000 рублро ташкил хоҳад дод. Интизор меравад ки аз ҳисоби боло бурдани боҷ буҷаи федералӣ дар соли 2026 тақрибан 8 миллиард рубл ва соли 2027 тақрибан 16 миллиард рублро ташкил медиҳад. мехоҳед бе пешпардохт пули хонаро ҳар моҳ кам-кам дода соҳиби манзили зебои замонавӣ шавед? пас манзили орзуҳоятонро аз Paradise World ҷустуҷӯ кунед. шумо метавонед пули хонаро ҳар моҳ кам-кам мисли иҷора пулӣ пардохт намуда дар муддати кӯтоҳ соҳиби манзили шахсии худ гардед. суроғаи мо шаҳри Душанбе, кӯчаҳои Рӯдаки 4 ва Карамов 4. телефонҳо барои тамос +992 907 261 000 ва +992 175 0505 05.